ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. бале, қадри чаманро булбули афзурда медонад, ғами марги бародарро бародар мурда медонад. ҳунарманди шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон Давлатманд Хулов аз дунё гузашт. худованд раҳмату мағфират, шоистаи ҷаннат ба фарзандону аҳлу байташ сабри ҷамил хоҳонам. инсон чӣ хеле бошад набошад, бояд пас аз мурданаш гапҳои бад, гуфтори бад накунад нисбати маит, яъне мурда. барои ҳамин ҳама вақт дуо мекунем ки худованд нурашро пурнур, ҷояшро ҷаннати фирдавс насиб гардонад. худованд раҳмату мағфираташ кунад.